аллоҳи меҳрубон мегӯяд ҳамин бачае ки ин духтара ба ҳайси хонуми худ ба ҳайси зани худ қабул кардан, ризогӣ додан, аллоҳ мегӯяд зарур аст ки бо ин бояд муросо муомилаи хуб кунад. ва ошируҳуна билмаъруф. маъруф ба маъное ки дар ҳаққи ҳамин духтар ба ҷуз некӯӣ, ба ҷуз муомилаи зебо бояд чизеро дигар роҳ натаҳ. ира аллоҳ гуфтиса. ира худои меҳрубон холиқи мо шумо. ҳатто дар давоми оят мега фаин кариҳтумуҳунна, агар мабодое ки аз ҳамин духтарак ягон камбуду хатое мегзарад. дар меган зиндагии оинаи бешу камис ҳар шабе дар осмон ситора нест. зиндагӣ рангами осмон ай. ҳама вақт вақте ситора бошад чӣ қадар зебо ай. лекин доим ситора надорад. зиндагӣ ҳам ба ҳамин монанд аст. вақте ки мо ягон камбуде лағжише хай занай хоҳӣ нахоҳӣ мумкин аст дар зиндагӣ ягон гапгардониву ягон мисол бигем суханеро иҷро накардану чизе ки бошадам, аллоҳ мегӯяд ки дар ҳол шумо мегӯяд иродаи аз байн бурдани зиндагӣ ё қатъ кардани зиндагиро мегӯяд маслиҳатша накунед. ё ин ки вақте ки духтара овардӣ